ман чун ҳамешагӣ Неъмат Салимзода бо ҷолибтарин хабарҳои шоу-бизнес ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар хизмати шумо ҳастам. Ин барнома ва дигар барномаҳои моро дар YouTube, Instagram ва Facebook бо суроғай дар экран буда дида метавонед. дар Русия 30 блогери шинохта ба фиребкорию саркашӣ аз андоз гумонбар шуданд. барои мо ҷолиб он ки дар миёни онҳо Дина Саева ва Гусейн Гасанов ки ба қарибӣ аз Тоҷикистон дидан карда рафтаанд ворид ҳастанд. ҳамчунин Игор Крид ва дигар нафарон ба рӯйхати сиёҳ ворид шуда, ҳатто суратҳисоби бонкии Дина Басаева баста шудааст. дар мо нест чанде пеш Кумитаи Андоз рӯйхати 29 блогери маъруфи кишварро нашр кард ки ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғул буда аз даромади худ андоз намесупориданд. дар рӯйхат номи Беҳрӯз Зеваров, Мубориз Усмонов, Орзу Исоев, ҳаҷвнигор Саидҷон Идиев, Ҷонон Ашурова ё ҳамон Ҷонони Шер, Фаридун Саидов ё ҳамон Эмфавик ва дигарон оварда шуда буд. Кумита навиштааст ки ин блогерон аз ҳисоби зиёд намудани шумораи обуначиён, қабули роликҳои таблиғотӣ, аз назаргузаронии пранк видеоҳо ва дигар саҳнаҳои ҳаҷвӣ даромад ба даст меоранд, яъне бидуни қайд дар мақомоти андоз ба соҳибкории ғайриқонунӣ машғуланд. вале баъдтар баъзе блогерон вокуниш карда онро иштибоҳ хонданд. инро ҳам бояд гуфт ки тибқи омори расмӣ ҳоло 70 блогер дар Кумитаи Андоз ба қайд гирифта шудааст. дар мақомоти андоз ҳамагӣ 70 адад яъне блогерҳо аъзоёни маҳкуми бузург ба қайд гирифта шуданд расман. дар соли 2022 бошад ҳаҷми даромади гирифтагии онҳо тибқи мақомоти маълумотҳои Кумитаи Андоз 29.7 миллион сомонӣ онҳо даромад гирифтаанд ки аз ин 1.3 миллион сомонӣ андоз ба бюджети кишвар пардохт карданд. дар соли моҳи якуми соли 2023 бошад даромади гирифтагии онҳо тибқи маблағи маълумотҳои Кумитаи Андоз 7.5 миллион сомонӣ ташкил медиҳад ва маблағи андозҳое ки онҳо ба бюджети кишвар пардохт менаманд 563,000 сомониро ташкил медиҳад. чанде пеш театр студияи Хандинкамон 20-солагии худро таҷлил намуд. барои шахсан ман ҳоло Хандинкамон мисли пештара ҷаззоб нест, зеро ман аз дидани ҳунарнамоиҳои Сулаймон Саидғозиев, Анис Ғоибов ва дигарон лаззат мебурдам. сабаби омаду рафти ҳунармандон ва умуман васъи имрӯзаи гурӯҳро Муқимҷон Абдулфаттоев дар як мусоҳиба шарҳ дод. ӯ мегӯяд Сулаймонҷон дар беморхонаи Исфара кор мекарду Мирзо Умар Мирзо Ахмедов дар баробари фаъолият дар театр дар бозор ҳам савдо мекард, вале ҳоло Анис барои кор ба Англия рафта, Сулаймон низ дар хориҷа аст. бо вуҷуди ҳама ин ҳеҷ гоҳ масъалаи барҳам хӯрдан ё пароканда шудани театр студияи Хандинкамон ба миён наомадааст. дӯстон, дар шароити имрӯза кору ширкати шумо бидуни таблиғ пеш рафтанаш ғайриимкон аст, вале мо масъулини барномаи Каменчо ба шумо имкон медиҳем ки худро таблиғ намоед. барои ҳамин агар мехоҳед ки бо мо ҳамкорӣ намоед, пас ба суроғаҳои дар зер буда бо мо дар тамос шавед. мо дар телевизион, дар YouTube, Instagram ва Facebook шуморо муаррифӣ хоҳем кард.